маҷаллаи машҳури амрикоӣ бо номи Амрикои илмӣ таҳқиқоти бузургеро нашр кард, ки дар он дараҷаи нафрати амрикоиҳо ба атеистон таҳлил шуда буд ва унвони он нашриёт чунин буд: мо ба атеистон эътимод надорем. Натиҷаи таҳқиқот нишон медиҳад, ки қисми зиёди амрикоиҳо таҳаммули дидани атеистонро надоранд ва бар зидди он ҳастанд, ки атеистон фарзандонашонро таълим диҳанд. дар ин таҳқиқот инчунин гуфта шуда буд, ки амрикоиҳо атеистонро дар умум бад мебинанд, чӣ дар асоси изҳороти расмии ҷамъоварӣ шуда бошад ё фикраи шахсии ногуфта, вале ин ҳақиқат аст. дар гузориши дигаре, ки Вашингтон Пост соли 2011 нашр карда буд, натиҷаи назаршанҷиеро пешниҳод кард, ки дар он бояд номи яке аз фирқаҳои бешармтарини мавҷуд бударо дар тамоми таърихи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико номбар мекарданд ва аз байни тамоми аҳолии Амрико атеистон мавқеи аввалро ишғол кардаанд. чанде баъд аз ин гузориш, донишгоҳи Миннесота таҳқиқоти алоҳидаи дусолаеро оиди мусалмонони ифротӣ, ҳамҷинсгароён ва атеистон гузаронид, ки аз кадоме аз ин фирқаҳо мардуми Амрико худро бештар эҳтиёт мекунанд. дар натиҷа маълум шуд, ки мусалмонони ифротӣ ва ҳамҷинсгароён нисбат ба атеистон ба мардуми амрикоӣ наздиктаранд. шояд ки ин ҳама таҳқиқотҳою назарсанҷиҳо бисёриҳоро ба тааҷҷуб орад, вале аз ин тааҷҷубовар он аст, ки ҷамъоварӣ кардани рӯйхати ҳамаи манбаъҳои истифодашуда ва ҷамъоварии ҳамаи маълумотҳо дар шакли қоидаҳои расмӣ муносибати номусоиди аҳолиро нисбат ба атеистон ҳатто дар ғарб тасдиқ мекунад. дар яке аз қонунгузориҳои сарқонуни Иёлоти Муттаҳидаи Амрико омода аст, ки атеист наметавонад кадом яке аз мансабҳои давлатиро ишғол намояд, азбаски онҳое ки вуҷуди худоро инкор мекунанд, ба аҳди ӯ аҳамияти ҷиддие намедиҳанд ва умуман ҳеҷ кафолати эътимоднокии онҳо вуҷуд надорад. Юҳанно Лок, асосгузори давлати шаҳрвандӣ, дар мактуби таҳаммулпазирии худ тасдиқ кард, ки бо атеистон муносибати таҳаммулпазирӣ набояд кард, чунки ваъда, созиш ва савганд, ки уҳдадории ҷомеаи инсонӣ ба ҳисоб меравад, атеистон ба он вафодор монда наметавонанд. Истиснои Худо ҳатто дар фикрронӣ ҳама чизро нобуд месозад, ҳатто маънои аслии онро. агар ақидаи худи шахсе, ки асосгузори давлати шаҳрвандӣ дар ғарб аст чунин бошад, пас ақидаи мардум чӣ гуна буда метавонад? шарҳи хело мухтасари сарқонуни Иёлоти Муттаҳида: ҳар як араби атеист дар давлати арабии худ аз ҳуқуқҳои худ мутакаббирона ҳимоякунандаро ба тааҷҷуб меорад. таҳлили муфассалтарини матни сарқонуни ғарб онро нишон медиҳад, ки аз ҷониби атеистон таҳдиди атеистро мушоҳида мекунанд ва кӯшиш доранд, ки атеистонро аз ҳаёти ҷамъиятӣ дур созанд. сарқонуни Иёлоти Арканзас дар боби 19 оиди муқаррароти мухталиф гуфтааст: атеистон аз ҳуқуқи ишғоли мансаб ва шаҳодатдиҳӣ ба ҳайси шоҳид маҳрум карда шудаанд. дар боби 6 нуқтаи 8 сарқонуни Иёлоти Каролинаи Шимолӣ ҳам ҳамин гуна гуфта шудааст, ки атеистон аз ҳуқуқ маҳрум карда шудаанд. ғайр аз ин, дар моддаи 1 боби 4 сарқонуни Иёлоти Пенсилвания гуфта шудааст, ки атеистон ҳаққи ишғол кардани мансабҳои мақомотҳои эътимоднок ва ё мансаби пулисӣ дар ҳамон иёлотро надоранд. сарқонунҳои ғарб пур аз моддаҳое мебошанд, ки мухолифат бо атеистонро тасдиқ мекунанд. сарқонуни Иёлоти Каролинаи Ҷанубӣ боби 6 моддаи 2, сарқонуни Иёлоти Теннессе боби 9 моддаи 2, сарқонуни Иёлоти Техас боби 1 моддаи 4 ҳамаи онҳо изҳор доранд, ки эътиқод ба Худо шарти ҳатмӣ барои ишғол кардани мансаби маъмурӣ мебошад. амрико абарқудраттарин давлати илмӣ дар ҷаҳон ба шумор меравад. новобаста аз ин, амрико то ҳол атеизмро дар ҷамъияти амрикоӣ ғайриқобили қабул меҳисобад. вақте гап оиди атеистон ба табиати онҳо меравад, мардуми ғарб дар ин бора таҷрибаи зиёд доранд. онҳо медонанд, ки ҳузур доштани атеистон дар ҷомеа мушкили ҷиддиеро ба миён меорад, чунки ваъда ва савганд барои атеистон ҳеҷ аҳамияте надорад, дар ҳоле ки айнан ҳамин чизҳо асоси аслии тамоми ҷамъият ба ҳисоб меравад. ҷамъияти ғарбӣ атеистонро ба сабаби мушкилотҳои ташкилкардаашон инкор мекунад. ба ҳамаи мо маълум аст, ки мафҳуми садоқат ва инкор барои ғарбиён ҳамчун манфиати шахсӣ аст, чӣ гунае ки барои мо мусалмонон мафҳуми садоқат ва инкор ба монанди алвала валбаро ин дини мо мебошад. атеистонро инкор кардани мо ин аз дин сарчашма мегирад, ки моро барои паҳн кардани каломи Аллоҳ устуворона водор месозад ва намегузорад, ки ҷавонони мо ноумедона дар мавҷҳои номуайяне дасту позада бимонанд.